алайкум, бародарои азиз, умедворим ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародарои азиз, я тенҷ мешава, ҳеҷ намегӯянд, як ҳафта тенҷ мешава, ку ягон ҷо мебуроянд, хеле уже тамом бо меқапашон, қилоб меқапашон. ҳамин масъалаи митингда гап забдум, гуфтам ки бародарон нарен. алҳамдулилло ки мардуми хидмат, бачаҳои хидмат нарафтану, но дар қура ғалтида. Якчанд тишина мара занг зеста, мега ака чихеле кунем айнҷа адвоката якҷо бигирем, чихеле адвокат бигирем гириш. барое ки дар вақташ гуфтам, бародаро, ман шуморо намегум масҷид нара, бара намоса дар масҷид бихон. бара дар масҷиди бихон ки дар ҳамуҷа ҷанг даъво нест, тенҷиай. дар ҷое ки фитна нестай, бара бихонаш бародари азиз. Ягон касра ягон гапат намега. Надори дакми, надори ягон чиз надори, дар хонат, дар ҷои корат ҷамоат якҷо бихонинаш, ҳеҷ гап надора. алҳамдулилло бача мо мусалмон ҳастем, ҳамин любой ҳамин бародароро, қориёро, ҳамин маллаҳоро савол ба те бигӯ ки ҳамин хел ситуатсияда, ҳамин хел чизода дар куҷо чӣ кунем, мега то ки чӣ кор кунем бародарои азиз. шумо даравда душмона мегирем ки ана и хел, ана у хел. бародарои азиз, ман шуморо намегум ки шумо айҷар бипарен, ман шуморо мегум ки хитона набарем, ба дасти адаби хитон дар таи чанг наандозен. ман у хелтон мегум. намозтона бихонен, бирен масҷид, бирен ҷое бирен ки штоби ҳамуҷа бедаъво бошад, ҷое бирен ки бевағвақ бошад, тенҷӣ, фақат тенҷӣ. Теншид, ҳамин теншид бойна қапидаш. Теншид бо ям хеле бародаро, я тенҷиш мекунанд, ҳама мардум мегӯяд ки ӯ тихашид, ҳама теншид, яке меоянд бо шлопи када мевардоранд. бародаро, алло шоҳиде, ҳар гапе ки мегум барои хитон мегум.